агентии обу ҳавошиносии тоҷикистон ҳушдор дод ки аз 5 то 9 июни соли равон бо сабаби воридшавии анбӯи ҳавои гарму хушк аз самти минтақаҳои ғарб дар ҷумҳурӣ баландшавии ҳарорати ҳаво дар назар дошта шудааст. дар ин рӯзҳо дар водиҳо ҳарорат аз 37 то 42 дараҷа ва дар ноҳияҳои ҷанубӣ аз 43 то 46 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ аз 31 то 36 дараҷа гармӣ пешбинӣ шудааст. дар агентии обу ҳавошиносӣ кумитаи ҳифзи муҳити зист ба хабаргузории ховар гуфтаанд, рӯзҳои 5-8 июн дар ноҳияҳои алоҳидаи мамлакат шамол бо шиддати то 15-20 метр дар як сония вазида ба амал омадани тӯфони чангу ғубор пешгӯӣ мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон гуфт, гармии зиёд метавонад сабабгори обшавии барфҳо дар кӯҳҳо шуда боиси болоравии сатҳи об дар рудхонаҳо ва омадани сел дар маҳаллаҳои ҷудогунаи кӯҳистон ва доманакӯҳҳои ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилояти Хатлон, вилояти Суғд ва навоҳии ғарбии вилояти Мухтори кӯҳистони Бадахшон шавад. аз ин рӯ кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз меҳмонон ва сокинони ҷумҳурӣ хостааст аз нурҳои офтобӣ дурӣ ҷуста кӯшиш кунанд ки ҳамеша дар соя бошанд ва рӯзона аз соати 11 то 16 бе зарурат ба кӯча набароянд. ҳамзамон бо мақсади пешгирӣ аз хатари сел аз аҳолӣ хоҳиш карда мешавад ки пайваста селроҳаҳо, каналу ҷӯйборҳои назди манзилии истиқоматии худро аз ҳар гуна партовҳо тоза кунанд.